дар ин марказ хоҳишмандонро барои кор ба Кореяи Ҷанубӣ омода мекунанд. Проверка правильного ответа сразу же или же можете сначала... аввалан забони кореягиро меомӯзонанд, чун забон шарти асосии кор дар он кишвар аст. омӯзиши забони кореягӣ аз ҷониби устодони касбӣ ва дастёрони тоҷик сурат мегирад. таълим бо барномаҳои навин ва амалан ба роҳ монда шудааст. ин имкон медиҳад дар муддати кӯтоҳ ин забонро аз худ кард. инчунин донишомӯзон муҳити корӣ ва фарҳанги кореягиро меомӯзанд. иловатан нафароне ки аз минтақаҳои дур меоянд бо хобгоҳ ва 3 вақт хӯрок таъмин мешаванд. хусусияти ин марказ дар он аст ки дар тамоми марҳила аз таълим гирифтан то ба кор шурӯъ кардан шаҳрвандонро ҳамроҳӣ мекунанд. пас аз омӯзиш мутахассисон ба хаткунандагон барои иштирок дар имтиҳони EPS TOEIC ёрӣ мерасонанд. баъдан барои гирифтани раводид ё худвиза кӯмак мекунанд. ғайр аз ин ҳатто пас аз ба кор даромадан дар Корея хаткунандагони марказ метавонанд аз машварату дастгириҳои кормандони марказ баҳра баранд. яъне ин марказ дар Корея низ дафтари корӣ ва коргар дорад. бояд гуфт омӯзиш барои мардони аз синни 18 то 39 сола пешбинӣ шудааст ки мехоҳанд барои кор ба Корея раванд. муассисаи SC маркази омӯзиши забони кореягӣ ва омодасозии касбӣ аввалин имсол боз шуд, каме баъд аз он ки Кореяи Ҷанубӣ расман Тоҷикистонро ҳамчун 17-умин давлати ҳамкор эътироф кард. марказ натиҷаи ҳамкориҳои судманди Тоҷикистон бо Кореяи Ҷанубӣ аст. он дар асоси ёддошти тафоҳуми сеҷониба таъсис ёфтааст миёни вазорати саноат ва технологияи нав, донишгоҳи технологияи Тоҷикистон ва корпоратсияи кореягии EFC ва бо дастгирии ширкати Шодиёна Консалтинг. ҷумҳурии Корея ҳамасола 160 000 коргарро аз 17 давлати дунё ба кор қабул мекунад. барои онҳо ҷойи кор ва маоши шоиста фароҳам меорад. аз ин рӯ ин марказ беҳтарин шонс барои пайдо кардани кори шоиста ва беҳтар намудани зиндагии ҳар як хоҳишманд мебошад. SC маркази омӯзиши забони кореягӣ ва омодасозии касбӣ бо суроғаи зерин фаъолият мекунад. биёед ва зиндагии худро тағйир диҳед.